ҳангомаи боло рафтани қимати картошка дар душанбе бо поин омадани нарх дар бозорҳо фурӯ нишаст. дар чанд рӯзи гузашта нархи картошка дар бозорҳо аз 1 сомонӣ ва 75 дирам якбора то ба 5 сомонӣ расид. мардум маҷбур шуданд ба сарфаҷӯӣ бештар бигзаранд. 175 тим буд 10 кило мехардем, 5 кило мехардем, боз ҳамин 4 кило 3 кило. акнун дар душанбе тоҷирон 1 кило картошкаро то 3 сомониву 60 дирам мефурӯшанд ва нарх дар муқоиса ба рӯзҳои пеш рӯ ба поин равӣ дорад. 380 буд, 360 шид, 350 нархҳо хеле арзон шудааст нисбат ба пештарҳо. картошкаро дар тоҷикистон нони дуввум меноманд ва аз маҳсулоти аслии сабади истеъмоли мардум аст. тоҷирон мегӯянд ҳамин 3 сомониву 60 дирам низ барои мардум гаронӣ мекунад. не арзонтар бошад мардум харидорӣ бо бисёртар мекунанд барое ки чени зурратишон мехарози нарх хеле гарон аст. тоҷикистон солона ба 1 миллион тонна картошка эҳтиёҷ дорад. соли 2016 дар кишвар 898 000 тонна ҷамъ оварданд. бақияро бояд аз хориҷ мехариданд. покистон аз кишварҳои асосии воридкунандаи картошка ба бозорҳои тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки норасоии ин маҳсулотро ҷуброн мекунад. як ҳафтаи охир воридоти картошка ба душанбе коҳиш ёфт ва пешниҳоди кам якбора сабаби боло рафтани қиматҳо шуд. картошкаҳои маъсушо аст, картошкаҳои покистон воридот ҳамҷо мешавад. нарх аз он сабаб ки раҳҳо маҳкам буд, аз ду тараф ин тараф тармақ омадагӣ буд, ҳамин ҳисоб нархҳо боло рафта буд. покистон ба сабаби амниятӣ бештар аз 1 моҳ марзи худро ба афғонистон баст ва картошкаи деҳқонони мазҷоӣ низ ба пойтахт нарасид. ба қавли тоҷирон акнун борон паси сар шуд, чун онҳо дар амборҳояшон ба қадри кофӣ картошка захира кардаанд. мақсад маҳсулот ромаде сайра овишдагия сӯзаю маҳсулотои нав роместаг мисол